салом дӯстон ва забономӯзони азиз, инак бахши саволу ҷавоб дар канали Touch English мебошад. Мехостам дар ин видео барои шумо як чизро гӯям ки агар шумо ҳам дар омӯзиши забони англисӣ ягон саволе доред, метавонед саволҳои худро тариқи видеоӣ ба мо фирстонед тавассути ҳамин номер дар WhatsApp ёки дар Telegram. Ва мехостам ки ба ду саволи аъзоёни гурӯҳ, яъне ба ду забономӯзе ки ба мо савол доданд, мехостам ки ба саволҳояшон ҷавоб гардонам. нуру фурӯзон савол додаанд ки امروز هم نگذرد. امروز هم نگذرد. با زبان انگلیسی چی می شود؟ یافتی. سامانه تاچ انگلیش برای شما دوستان برنامه یک سوال جالب رو پیشنهاد میکند. شما هم اگر سوالهای جالبی دارید میتوانید با سامانه تاچ انگلیش دوام کنید. ин ҳам бигзарад ё ин ки имрӯз ҳам бигзарад бо забони англисӣ this shall pass, this shall pass, this shall pass. ин ҳам бигзарад. ва саволи дуюм аз тарафи Нуриддинов Нурмуҳаммад савол доданд ки хуррос задан бо забони англисӣ чӣ мешавад? хуб, хуррос задан бо забони англисӣ to snow, to snow. For example, misol, I don't snow, I don't snow. Man хуррос намезанам. Do you snow? Write down the comment. ва ин буд саволу ҷавоб дар канали touchenglish.com. агар шумо ҳам ягон савол доред, метавонед тариқи видеоӣ ёки дар комментар нависед. мо ба саволои шумо ҷавоб мегардонем. То видеои оянда худоро эҳтиёт кунед. Take care. Bye.